азобу шиканҷа додан дар тоҷикистон идома ёфта истодааст шаҳрванди тоҷикистон аз русия ғайриқонунӣ бароварда шуд ташкилоти ҳимоятгари ҳуқуқ дар тоҷикистон эътилофи ҷомеаи шаҳрвандии тоҷикистон алайҳи шиканҷаҳо харитаи маҳалли зистҳо ки аз он ҷо бештар садои изтироб меояд дар кишвар ташкил кардааст дар харитаи мазкур воқеи шиканҷаҳоӣ аз соли 2011 шурӯъ карда дароварда шудааст ҳамагӣ аз соли 2011 то инҷониб шикоятҳо оиди шиканҷадиҳӣ ва муомилаи дурушд ба 200 нафар расидааст 6фоизи муроҷиаткунандагони шикоят ба эътилоф аз болои кормандони милитсия мебошад аксарияти шиканҷаҳо ва дигар услубҳои муомилаи дурушд дар марҳилаи дастгиршавӣ ва тафтишоти пешакӣ рӯй медиҳанд ҳимоятгарони ҳуқуқ мегӯянд ки ин ҳолати тасоддуфӣ нест маъни додшавии ҳуқуқии истилоҳи дастгиршавӣ ба кормандони ҳифзи ҳуқуқ имкон медиҳад то ин ки дар вақти дастгир кардан ва маҳдудсозии ҳаракати шаҳрвандонро тибқи фаҳмишоти худ ба иҷро расонанд аксарият инсонҳоро милитсия дастгир мекунад аз ин рӯ маълум мешавад ки 6фоизи муроҷиаткунандагон яъне бс муроҷиаткунанда аз болои кормандони милитсия шикоят кардаанд ёдрас мекунем ки соли 2015 сокини ноҳияи ваҳдат умарбобоҷонов барои мондани риш аз тарафи кормандони милитсия бераҳмона латукӯб карда шуда буд дар натиҷа аз захмҳои зиёд дар беморхона фавтидааст соли 2у09 бошад аз тарафи кормандони милитсияи ноҳияи синои шаҳри душанбе духтури саратоншиноси сиюсе сола хуршед бобокалоновро то мурданаш латукӯб карда буданд ҷолиби диққат аст ки дар ҳарду ҳолат ба ҷинояткорон ҷазо дода нашудааст шаҳрванди тоҷикистон аз русия ғайри қонунӣ аз тарафи кормандони хадамоти махсуси ҳарду кишвар ба қарори суди аврупо оиди ҳуқуқи башар эътибор надода аз кишвар берун бароварда шуд чӣ тавре ки ба радиои озодӣ раиси кумитаи ҳамкории шаҳрвандӣ светлана ганушкина хабар дод саидмаъруф саидов аз таъқиби ҳукуматдорони тоҷикистон гурехта дар русия паноҳ бурдааст моҳи апрели соли ҷорӣ барои гирифтани паноҳгоҳ дар русия ариза навиштааст ки агар ӯро ба ватанаш депортатсия кунанд мавриди шиканҷа қарор мегирад ба ҳамаи ин нигоҳ накарда санаи бистушашуи май саидов дар москва ғайб задааст ва каме пас маълум шуд ки аз тарафи кормандони прокуратура ба тарафи номаълум бурда шудааст ҳимоятгарони ҳуқуқ мегӯянд ки ӯро ба тоҷикистон ирсол карданд бояд қайд намуд ин ҳолати якумин нест ки русия ҳамаи қарорҳои ҳуқуқиро вайрон намуда ба ҳокимони бедодгарии осиёи марказӣ барои рабудани шаҳрвандони худ ва дар оянда ба муҳлатҳои тӯлони равонаи зиндон кардан ёрӣ мерасонад аксар ҳолат чунин ҳаракатҳо нисбати он шаҳрвандони осиёи марказӣ рӯй медиҳад ки бо сабаби диндорияшон ба таъқиб дучор мегарданд ва маҷбуранд ки кишварҳои худро тарк кунанд